ассалому алайкум дӯстони азиз, ҳама каса созен хубен, зинда бошен. дӯстон, видеои имрӯза хонаҳои фурӯшӣ ҳастанд ки аз ҳар минтақаҳои Тоҷикистон ва то охир тамошо кунед ки ба мора чӣ равон карданд. агар дар шуморо ки хона, замин, квартира, ягон аппарат, ягон компания дошта бошед, марҳамат метавонед дар ватсап мо муроҷиат кунед. мо дар видеои оянда ҳатман рекламаш мекунем. ватсап мо дар рӯи экран. аз ҳаматон эҳтиромона хоҳиш дар канал подписатсия кунед. ягон рӯзи аз ҳамин канали ма ягон хонаи арзон ё ин ки мошини арзон мехаред, дастгирӣ кунед. дӯстони азиз, лайкҳоро бизанед. ба шуморо аз кадом шаҳру ноҳияҳо хона ё замин дар кор бошад, ҳатман дар комментар нависед. мо иншоалло ки пешкаш мекунем. ба ҳаматон дӯстон, тамошои бафароғат, дастгирии моро фаромӯш накунед. дастгирии шумо пешраи мост. лайкҳоро бизанед, подписатсия фаромӯш накунед. шербачаҳо мегзарем ба видеои имрӯза рафтем. дӯстони азиз, шумо бо доред ва намедонед ки ба кадом ширкат муроҷиат кунед. мо ба шумо ширкати Акай Набиро тавсия медиҳем, яъне ки ширкати боварнок ва беҳтарин шахсият аст. тӯли чанд сол дар ин кор, яъне ки кор кардесай, марҳамат кунед. ба 7 июн, яъне ки 7 ҳамин моҳ кам аз ба роҳ мебарояд. чизе ки доред дӯстони азиз, хулоса бор доред, ҳамин рӯз рафта супоред. иншоалло ки дар давоми 2 ҳафта бортон дар Тоҷикистон мерасад. ҳамин 7-8 июн иншоалло ки кам аз сон ба Тоҷикистон меравад ва бортон дар мобайни 2 ҳафта иншоалло ки ба назди хонатона гирифта мебарад. дӯстони азиз, ширкати боварнок аз номи канали мо насимтеҷа ҳатман салом расонед. аз Москва ва Московская област бортона гирифта иншоалло ки мебарад. ширкати Акай Наби дар хизмати мо ва шумост. дӯстони азиз, ҳама каса хуш омадед ба канали мо. имрӯза навор беҳтарин навор шудагай. хонаи якумини мо дӯстони азиз қарор дорад дар ноҳияи Хӯросон, ҷамоати Садриддини Айнӣ, деҳаи Лесхоз. дар хонае ва калидор дорад. 8 сотиқ заминае. дӯстони азиз, кухни, баня, алоқхона ҳам дорад. оби ҳавзи 8 дорад. нашоди оби светиш ҳамаш 100%. бозор дар наздикиаш ҳастанд. мактаб, магазин, бозорча яъне ки дорад. нарша дӯстони азиз 170 000 сомон мегӯяд. нашоди документаш ҳамаш 100%. марҳамат кунед касоне ки хонахар бошад, хона бо нархи арзон ва дастрас. нархи хонаро 170 000 сомон мегӯяд. номери ватсапшон мондагӣ, занг бизанед, маълумот пурра аниқтари хонаро аз худашон дастрас намоед. дӯстони азиз, эълони навбатиамон хонаи фурӯшӣ ҳастай қарор дорад дар ноҳияи Фархор, деҳаи Даркад. дар хонаи пастак дохтагӣ, хулоса барои зиндагӣ кардана тайёрай ва 7 сотиқ замина. 4 тарафи хона бо симинблок маҳкам, дарвозаи хушук часпондагӣ. нашоди документаш ҳамаш 100%. оби свет ҳам дорад. номери ватсапшон дӯстони азиз мондагӣ. нархи хонаро 160 000 сомон мегӯяд. бо савдои хуб ҳам мешавад. марҳамат кунед дӯстони азиз, аз номи канали мо арзонтеҷа яъне ки Насим бизнес гап занед. иншоалло ки бо нархи арзон ва дастрас маслиҳат кунед, хонаро арзон карда метиҳад. номери ватсапшон мондагӣ, занг бизанед, маълумот пурра аниқтарашонро аз худи соҳибашон дастрас намоед. дӯстони азиз, эълони навбатиамон хонаи фурӯшӣ ҳастай қарор дорад дар шаҳри Ваҳдат, кӯчаи Истиқлол. хона дӯстони азиз, хулоса коробкай бо хишти пухта бардоштагӣ. 4 тарафи хона бо симинблок маҳкам кардагӣ. номери дастишон мондагӣ. дар хона 6 сотиқ замин, 4 тарафи хона маҳкам. нархи хонаро хулоса 140 000 сомон мегӯяд. дӯстони азиз, марҳамат кунед, занг бизанед, маълумот пурра аниқтари хонаро аз худи соҳибашон дастрас кунед. дӯстони азиз, мисли ҳар вақта дар канал подписатсия кунед, лайкҳоро фаромӯш накунед, чунки 80% бед подписчик тамошо мекунед. аз ҳаматон хоҳиш мекунем лайкҳоро бизанед ва дар комментария мисол аз ки ҷое ки хона дар кортонай бинависед. интизор шавед, ҳаракат мекунем. дар навори оянда ҳамон хел хонаи гуфтагитонро ба навор мегирем ва дар комментария арзон теҷе ки ба пеш мерасед. раҳмати калом барои дастгиритон. дастгири шумо пешравии канали мост. дӯстони азиз, лайкҳоро бизанед, дастгири шумо пешравии мост. хонаи навбатиамон хонаи фурӯшӣ ҳастай қарор дорад дар ноҳияи Вахш, деҳаи Гулистон. 4 дархона ва 13 сотиқ заминай. нархи хонаро 200 000 сомон мегӯяд.
хулоса бания кӯхуни аловхона ҳам дорад. Дӯстони азиз, марҳамат кунед ба касоне ки аз ноҳияи ваш хона гуфтеса бошед, хонаи тайёр барои зиндаги кардан тайёрай. Дӯстони азиз, дар наздикии хона хулоса бозори Гулистон, яъне ки бозори Ленинград қариба мегӯянд ва мактаби рақами 19 дар наздикии хона ҳастай, оби светам ҳастай ва чор тарафи хона маҳкам. Дӯстони азиз, дарахтҳо мевадиҳанда дорад. нархи хона 200,000 сомон мегӯяд. марҳамат кунед, хонаҳои арзона фақат танҳо аз канали Арзон Тиҷикет дарёфт мекунед. номерҳои ватсапшон 909 82 61 61. занг бизанед, маълумоти пураниқтари хонаро аз худи соҳибашон дастрас кунед. дӯстони азиз, эълони навбатиамон хонаи фурӯшӣ ҳастай. қарор дорад дар ноҳияи Ҷалолиддини Балхӣ, яъне ки Калхозободш мегӯянд. деҳаи Янги Турмуш дар хонаҳай ва 10 сотиқ замина дидесен хасфедш кашдагай, шкатур кардагай, сафедам кардагай. хулоса барои зиндаги кардан дӯстони азиз тайёраи хонаи фурӯшӣ дар Ҷалолиддини Балхӣ, яъне ки Калхозобод дар хона 10 сотиқ замин. хона дӯстони азиз, мисол чор тарафш маҳкам нестай, хай нархша 150,000 сомон мегӯяд. марҳамат кунед, номерҳои ватсапш 556 00 17 44. занг бизанед дӯстони азиз, маълумоти пураниқтарашонро аз худи соҳибашон дастрас кунед. дӯстони азиз, ҳавлии навбатиамон қарор дорад дар шаҳри Кӯлоб, деҳаи Тӯдакавш, хонаи 249, яъне ки хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Кӯлоб, деҳаи Тӯдакавш, хонаи 249. хона аз 4 ҳуҷра иборат буда ва 2 таххона мебошад. хона дӯстони азиз 14 ба 10 мебошад, участкаш 18 сотиқ мебошад ва ҳоҷатхона, бания, ошхона ҳам дорад ва оғали 10 ба 6 дорад. дӯстони азиз, барои моли майда 10 ба 6 дорад ва дарахтҳои мевадиҳанда зиёда аз 78 дарахти мевадиҳанда дорад. дӯстони азиз, марҳамат кунед, хонаи арзон бо нархи дастрас дар душанбе хона бошад, иваз карда мешавад. хоҳишмандон марҳамат карда бинависед дар ватсап. нархи хона дӯстони азиз 280,000 сомон мегӯяд. марҳамат кунед, номери ватсапшон мегӯяд, занг бизанед, маълумоти пураниқтари хонаро аз худи соҳибашон дастрас намоед. хуб дӯстони азиз, дар паноҳи Аллоҳ бошед. дастгиришон пешаи мост. худованди меҳрубон нигаҳбонтон бошад.